باز یک لکسی نوبتی سالش چند گفتی اکاجون 2007 ماشین یوروپای مرامت حالا چه دستن چخی واردستگی تایور دیسکاچوش بالونکوش توز اکشتگی تایور ماشین ایچود برواردگی تایور اکا حجتای سالونش قد تنیروفکاش چند قای تا آخری سال حجت داره تنیروفکا داره مرامت همه کسا تماشا میکنیم ماشین نروشکا کراسکاش من کار نداره تنکش توز اکشرو مرحمت کدام ساموسا خره بیاد دادره ماشین بشنه با ساموسا ایساب یکا bez limita گفتی گپو داری قفاش با فکرم لیفت یکا مرحمت حالتی باگاژش لیفت مقصد خودش میفروه با خودش میخیزه مرحمت حالتی این طرفش ماشین نروشکا کراسکا اوما نداره بالونش 100 فیزه 4 بالون یک گلای پاچکا زدگی میگاکا салон сиё салон салонш беҳтарин салон дай мебел салон дарои қафо электропакет мебел салон дай скамейкои қафо даридагӣ хеле кандагӣ набудай тоза хушрӯ паталок ҳама химиска кардагӣ тайёр нархшам бовар кунем бародароҷон нархи дастрас мемонем занг зане обязательно дар тамос бурем марҳамат ҳолати тарафш ҷаш кам тарак краскаш хурда шудаги ба хайре любой малярчика меканимети як краскаш мекуна мета 4 дарш электропакет блокировка сидени памят сидени ду тарафа мултирул монитор дута монитор доштай ҳолати параш скаменкош мақсад лифтай у парашам лифт боша ака як тарафаи лифт ҳар ди скаменкои пеш лифт комплектатсияш хуб дай ана рулшам боша бардароҷон лифтай пробег чанқа боша акай ма 225000 баъд нест як мотор шои мекунӣ бинем акаҷон марҳамат оз як капоча мида ҳолати моторша мидем акай мошин задагии серьёзни дора надора чи хеле ака акам мегам мақсад биён ай пеш бинан винкодаш задагӣ мегам намебурора мегам мақсад винкод тоза мебурора мошин мега задагӣ надора хуласи гап мотор 6 цилиндрай марҳамат ҳолати моторш ба фикрам ки ир ба фикрам ё ягон рӯзда мумкин дар канали мо конкретно савдоша мотор 6 цилиндра и дведеш боша 4ведеш дай бародароҷон мотор коробка хадавои расход дора ака ё надора ягон расход надора ака мегам мошинша тайёра нарх бародароҷон 115000 сомон боз арзон меша бовар кунед нарх як Camry ди эли гуфтаисташа вариантҳои алиш ҳаст ака ака мега ягон мошини арзон боша мақсад ягон сумболои момта вариантҳоро мебинем хуласи гап мега ака люкдор будай бовар кунед мошинчаш хушрӯ нарх дам арзандаи консанеш ака кор мекуна як рақамота мегӯй ака 903 40 02 65 марҳамат занг занен дар ин номерҳо ватсап андоштед дар тамос буред солш бошад 2007 гуфтем ака 2007 сол марҳамат бародароҷон боз як Lexus RX объем моторш севним солш бошад 2007 сол ака ҳуҷҷатҳои солона қад танировкаш чанд қай ака ҳамаш то охири сола ҳуҷҷатҳои солонаш қати танировкаш то охири сола будай объем мотор севним бародароҷон чӣ хеле медонед ё бисёр 4ведаам ба 2ведаам дора и 2веда 4веда ака 4ведашаи марҳамат и 4ведаш будай марҳамат ҳолати пешиш дискои заводскои балнош 80-90%. Нарушка краскаш кор надора бародарҷону. Варки ҷои мошино чота яфта ҳама танга дида намешава. Ҳабиё мотор севним ҳози бо ҳуи мекине мебинем севними бо 6 цилиндрошон хай харичон бо зуртаракан. Як ҳолати салонша тамошо мекунем. Бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим. Сери салон, мебел салон, электропакет, кожни салон диден бародароҷон скамейко кандаги даридаги нест мошин тоза акай. И акай Европа боша? Америка ё? Салон Америка, мошин Америка ихчам. 4 дар электропакет, ана чӣ боша бо памят сидени регировка ба кавой неу, мул чӣ доштай блокировка дарай. Камбудиш ҳами қачи будай ки ҳамира ранг кадаги ҳамира бовар ки дар тарафи танка мекунан бародароҷон низамедни ҳами апшикаш кор доштай. Марҳамат дига сидениш дига усуш кор надора. Коробка боша автомат, обогрев сидени, монитор, пробег чанқа боша ака? Мақсад рулуш лифтай бародароҷон дар тарафа мултиру. Чандай пробег шака? 176 як мотор шови мекунем бинем ака. Як капоч мекунем моторша тамошо кунем. ҳолати моторша мебинем. Баъди акаҷон винко ча мақсад мезани киҷош задаги мебуроя? Винко ча мезани киҷош задаги мебуроя ака? ҳамин бампери пеш задаги мебуроя?
خب بو رقمش هم میمونم باردارو جان زنگ زنیم بو پرسیم وینکوچا با طریق واتساپ حالتی پیشش زدگی مقصد سریوز نی نداره همه شویلرو جوش ده مقصد چشکوش هم این طرف بو مرامت حالتی طرفش بوار که جو همه پلاسماس موندگی باردار جان موتور 3.5 6 سیلندره بو میون استادتون قطعی میبینه نرخش باشه نرخی دسترس مرامت نرخی دسترس 119,000 сомон акамега боз муомила дора рақамош ҳамон занг занед дар тамос бурен мақсад оид ба винкоду ба дига чи ба WhatsApp акая номерит бите ки WhatsApp дор боша ки барди мехариб 902 88 75 44 марҳама рақамо зер навурда занг занед акай вариантҳои алиш ҳаста ё неста ака акамега вариантҳои алиш ҳамда вариантҳоро мебинем марҳамат занг занед дар тамос бурен Corolla караван подписчиков бисёр партан ки додадон рафти обязательно Corolla каравани ягон машини тайёр мақсад қимат ҳам боша мақсад гуфтан марҳамат солш чанда яка 2006 бензини холӣ буда Европа бензини холӣ Европа буда марҳамат ҳама каса тамошо мекунем амиватил фар дошта пеш ака амиватил фарош кор мекарда боша амиватил фарош ҳамаш кор мекуна марҳамат хулаташ диска калпакай бардору уман краска талаб нест на ҳолати қафош машин бензини холӣ ака марҳамат ҳолати тарафаш ҳолатҳои балнош як 70-80% дари қафо ручной салон химчистка кардагӣ тайёр ҳамаш топ тоза потолокам тоза машин ба фикрам авишот бировардагӣ тайёр дарои пеш электропакет блокировка дар ана бо чи дошта коробка боша механик обогрев сидани ду тарафа дошта пробег чанд ака 160,000 пробег дошта пробег шигаштагида бардорҷон як капоч акшо ака ҷон бинем марамат ҳолати моторш як шаши стандарти хичай марамат ҳолатҳои пешиш ланҷироно ҳама чиш ҷошдаи задагӣ надошта ба фаҳмишима ака мошин задагӣ падагӣ хеле серьёзни дорана гарантиш қати ака ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қа яка як моҳи дига ҳуҷҷати солона дора бардарои ҷон нархш боша чанд сомоне нархша 72,000 сомон мега боз муомила дора бовар кайме астраҷи караванро 1000 бор хаёл мекунем ҳамин нархи астраҷи караван сиёмка мекунем қариб 80-90,000 сомон гуфтисе марҳамат рақамош ҳам мегирем занг занед дар тамос бурем бо нархотона қатиш кунед рақамотон чанда яка 006 06 66 41 марҳама рақамо зер навуда занг занед дар тамос бурем бардорҷон марҳамат кия марҳамат бардорҷон кия пиканто бовар гирам харид чонамзур эёра бисёртар ами хонумо мехаранд баъзе мардакон дидагӣ мехаранд баъд ширкатҳо бисёра мехаранд марҳамат ҳама каса тамошо мекунем ҳуҷҷатҳои яксола доштай ака солш чанд дайра солш 2014 солаи бардарои ҷон и гаштагия ё вагония ака мақсад ака мега як сол ай вагон пешхидмон хайдагем як сол мақсад дием документчай гаштисай мошин якдастай марҳамат ҳама каса тамошо мекунем як сола ҳуҷҷат дора ака мега утилизатсия дора ака утилизатсия ҳама чиш кардагӣ бидой аҷоиб мошин да марҳамат ҳолати салонаш дарои қафошам электропакетча скамекол ата салона ай боло чихолои хушрӯ каjdагӣ потолокшам тоза мошин уман кор надора бо ҳам якам дарош бесключҳои доступ дошта комплектатсияш бовар ки хушрӯ буда 4 дар электропакет блокировка дар регировка боковой бо боковой қатшавак дошта боша автомат бо чӣ дора мақсад ҳамаш дига ду тарафа мултирул дошта хушрӯ буда мошин бовар ки бо люк дошта ира чӣ люкдорӣ шияк як ҳолати моторша мебинем бардорҷоно я биё моторш чанда яка як се марҳамат ҳолати моторш ё ака карека на хато накуну агар марҳамат ҳолатҳои ланҷиронош задагӣ нест кареко чӣ хеле ки дидестен кареко чӣ хеле гуфтум мошино нозадан гарани тоза меён таги тошон беҳад тоза нархш боша чанд сум акаҷон 60 чанд 75,000 сомон мега боз муомила дора рақамоша марҳамат 907 21 85 85 рақамо зер навуда занг занен дар тамос бурен мақсад варианти алишам мешава вариантҳоро ака мебинам мега мақсад занг занен дар тамос бурен